дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таъмини бозорҳо бо молу маҳсулоти тару тоза аз ҷониби комиссияи ҳамоҳангсозии байниидоравӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд оид ба баландбардоштани сифати хизматрасонӣ дар соҳаҳои савдо, хӯроки умумӣ ва хизматрасонии маишӣ, корҳои назоратӣ ва фаҳмондадиҳӣ дар байни соҳибкорон, фурӯшандагон ва маъмурияти бозорҳо ба роҳ монда шуда, ба онҳо аз зарурати риояи одоби савдо, пешниҳоди маҳсулоти босифат ва риояи муҳлати истеъмоли маҳсулоти ғизоӣ ёлрас карда шуд. Дар доираи чунин тадбирҳо гурӯҳи корӣ дар бозорҳо ва марказҳои савдои шаҳру ноҳияҳои вилоят, аз ҷумла дар ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Гулистони шаҳри Хуҷанд, ки асосан фурӯши тухми мурғро ба роҳ мондааст, назорат бурда, бо соҳибкорону фурӯшандаҳо мулоқот намуд. Гуфта шуд, ки маҳсулоти мазкур ҷойи махсус ва ҳарорати муайяни нигаҳдориро тақозо дорад. аз ин рӯ фурӯшандаҳои ин намуди маҳсулотро мебояд дар фасли гармо муҳлату нигаҳдории тухмро ҳатман риоя намоянд, зеро дар ҳавои гарм нигоҳ доштани тухм дар ҷойҳои беяхдон ва зери ҳавои тасфон ба тез нобуд шудани он оварда мерасонад. бозори панҷшанбе мониторинги доимии нархҳо ва сифати маҳсулотро доро буда, ҳолати нигаҳдорӣ, муҳлати истифода ва мутобиқати маҳсулоти озиқавориро ба талаботи санитарии мавриди санҷиши комиссияи ҳамоҳангсозии байниидоравӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд оид ба баландбардоштани сифати хизматрасонӣ дар соҳаҳои савдо, хӯроки умумӣ ва хизматрасонии маишӣ қарор гирифт. рафти санҷиш собит намуд, ки маҳсулот дар ҳолати беҳтари нигаҳдорӣ ва меъёрҳои савдо ба фурӯш гузошта шудааст. илова ба ин, дар назди бозори мазкур озмоишгоҳи таъминоти бехатарии озиқаворӣ амал менамояд. Кормандонаш ҳар субҳ маҳсулоти воридшударо аз ташхис гузаронида иҷозати савдоро медиҳанд. ҳамарӯза дар бозори Регистон, дар бозори Деҳқонбозор, дар бозори ҳудуди Панҷшанбе маҳсулотое ки растанӣ, тамом маҳсулоти растанӣ ворид шавад, мутахассисони мо тамом маҳсулот рафта намуна гирифта дар озмоишгоҳ бо соекс нитратҳои санҷида ба талаботҳо ҷавобгӯ бошад, хулосаи санҷишро дастрас карда ба савдо иҷозат метиҳанд. масъулин зимни мулоқот бо фурӯшандагону тоҷирони ҷамъияти саҳмомӣ пӯшидаи Неъматуллоҳ таъкид намуданд, ки дар рӯзҳои гарми фасли тобистон талаботи аҳолӣ ба молу маводи ниёзи аввал бештар гардида, таъмини бозор бо маҳсулоти тару тоза, босифат ва дастрас муҳим ба ҳисоб меравад. ҳамзамон ба фурӯшандагон ҷиҳати худдорӣ аз фурӯши маҳсулоти муҳлаташ гузашта ва риояи меъёрҳои санитарӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуд. баъзе маҳсулотҳое ҳаст ки асосан дар бозорҳо дида мешавад, маҳсулотҳо дар маҳсулотҳои хӯрокворие ки дар рӯи замин мемонад, ин мумкин мебояд ки инҳоро тахтача монда атаги замин бардоранд, барои он ки вай ҳам дар вазнаш таъсир мекунад, ҳам тарзи нигоҳдорӣ ҳаму худи маҳсулот вайрон шуданаш ҳам мумкин. чӣ қадаре ки маҳсулоти сифаташ нағз фурӯшанд, ҳамин қадар бехатарии мардум таъмин мешавад. зимни баргузории корҳои назоратӣ таваҷҷӯҳи асосӣ ба таъмини амнияти озиқаворӣ, сатҳу сифати хизматрасонӣ ва риояи фарҳанги савдо равона гардида, масъулин бо фурӯшандагон ва соҳибкорон оид ба нигаҳдории дурусти маҳсулоти хӯрокворӣ, шароити санитарии нуқтаҳои савдо ва пешниҳоди маҳсулоти мутобиқ ба талаботи стандартӣ суҳбатҳо анҷом доданд. зикр гардид, ки баргузории чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама ба ҳифзи манфиатҳои сокинон, таъмини дастрасии аҳолӣ ба маҳсулоти хушсифату бехатар ва пешгирии ҳар гуна қонунвайронкунӣ дар бозорҳои истеъмолӣ нигаронда шудааст. пешниҳоди маҳсулоти босифат яке аз самтҳои муҳими фаъолияти мақомоти давлатӣ ба шумор рафта, дар ин замина ҳамкорӣ бо соҳибкорону истеҳсолкунандагон боз ҳам густариш дода мешавад. мавриди зикр аст, ки чунин тадбирҳои назоратӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ минбаъд низ идома ёфта, баҳри фароҳам овардани шароити мусоид барои сокинон ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифат дар бозорҳои вилоят тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегардад.